Салом, бинандагони арҷманд! Барномаи ахбори Вазорати корҳои дохилиро манзури шумо мегардонем. Дар нашри навбатии барномаи имрӯза вобаста ба ҷиноятҳои қаллобӣ, дуздӣ ва дигар кирдорҳои зиддиқонунӣ, ки аз ҷониби кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ошкор ва пешгирӣ карда шуданд, барои шумо маълумот медиҳем. Дар студия бо шумо Моҳрухсор Таваллузода. Ҷавоне, ки ба рабудани воситаҳои нақлиёти шаҳрвандон машғул буд, аз ҷониби кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар хати фурудгоҳи шаҳри Душанбе дастгир гардид. Ин нафар истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе мебошад. Ҷавони роҳгумзада дар содир намудани ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани воситаи нақлиёт ва чанд далели қаллобӣ гумонбар аст. Идомаи ҷиноят дар гузориши ҳамкоронамон. Дар пайи санҷиши аризаи шикоятии як нафар шаҳрванд оиди бедарак ғайб задани сабукрави шахсияш тамғаи Опел Астра, рақами қайди давлатиаш 0045 МС 01, кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар хати фурудгоҳи шаҳри Душанбе бо доир намудани чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ як нафар гумонбари ҷиноятӣ дар моддаи 252 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани автомобил ё дигар воситаи нақлиёт бидуни мақсади тасарруф пешбинишударо дастгир намуданд. Гумонбаршуда Саидов Диловар Хушбахтович, сол таваллудаш 2001, истиқоматкунандаи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, санаи 13 майи соли 2025 соатҳои 4 ба 5 субҳ ҳангоми дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе қарор доштанаш дари воситаи нақлиёти мазкурро, ки дар таваққуфгоҳи фурудгоҳ қарор дошт, боз намуда, ғайриқонунӣ идора карда ба самти номаълум рафтааст. Бо доир намудани чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи мазкур Саидов Диловарро дар баромадгоҳи шимолии шаҳри Душанбе ҳангоми сафар намудан ба вилояти Суғд боздошт намуданд. Аэропорт омадам, ки ҳамиз фаҳмидем, ки калитош дар дили чиз монда, мошин дамонда, соҳибои мошин калитош ҳаёдаш бироварда, воштан рафтам. Баъд ман омадам, як калити дигар кати омадам, мошинам хе гирифтам, ҳуй кардам мошинам. Баъдам хе дар диниш шудам, ки калитош дар диниш буда. Баъд дар диниш буда, мошина заводить кардам, ҳай кардам, рафтам. Чорабинии ҷустуҷӯӣ ва тафтишоти пешакӣ ошкор кард, ки гумонбаршуда дар чор ҳолати содир намудани ҷинояти қаллобӣ низ даст доштааст. Аз ҷумла аз як нафар фурӯшандаи бозори Фаровон ба маблағи 12 500 сомонӣ маҳсулот ба таври ғайринақдӣ харидорӣ намуда, маблағҳои онро дар клубҳои шабона ва фароғату истироҳат сарф кардааст. Се нафар шаҳрванд телефони мобилӣ қарз гирифта бурда, телефонҳоро фурӯхта. Гуфтем, ваъда додем, ки пултонро бармегардонем, пулошонро барнагардондем. Як нафари дига аз бозори Фаровон маҳсулоти хӯрока гирифта дар маблағи 12 500 сомонӣ. Гуфтем, мақсад мефурӯшем, пулша мебиёрем, метиҳем. Дар Ҳамадонӣ бурдем, фурӯхтем, шуд, пулша барнагардондем. Мақсад, дар ҳамин дискотекаҳои шаҳри Душанбе пулро истифода бурдем. Чусту чолокии кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар хати фурудгоҳи шаҳри Душанбе имкон надод, ки боздоштшуда ба мақсади нопоки худ бирасад ва ӯро дар гармугармӣ, яъне пас аз чанд лаҳзаи муроҷиати ҷабрдида, ғофилгир намуданд ва хавфи содир намудани ҷиноятҳои дигар аз ҷониби ин нафарро пешгирӣ карданд. Айни замон гумонбар ба ҳабси пешакӣ гирифта шуда, нисбаташ дар асоси моддаи 252 ва 247 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишот ба роҳ монда шудааст. Шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи шаҳри Туз аз боздошти як нафар афғонфиреб хабар медиҳад. Сокини 35-солаи ноҳияи мазкур ду нафар ҳамдиҳагони худро ба думи фиреб афтонда, бо ваъдаи он ки ҳоҷаташонро бароварда мекунад, маблағҳои онҳоро гирифта, ба манфиати худ истифода бурдааст. Вобаста ба кирдорҳои ин қаллоби макор дар гузориши навбатӣ тамошо кунед. Кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи шаҳри Туз дар асоси аризаву муроҷиати шаҳрвандон зимни гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯии шаҳрванд Рӯзизода Али Муҳаммад Толиб, соли таваллудаш 1990-ро ҳамчун гумонбар дар содир намудани якчанд ҳолатҳои ҷинояти қаллобӣ дастгир намуданд. Дастгиршуда, ки гузаштаи доғдори ҷиноӣ дораду маҳз бо моддаи 247 қисми 3 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст, аз ин ба худ хулосаи лозимӣ набароварда, такроран даст ба ҷиноят задааст. Чунончи гумонбаршаванда моҳи апрели соли 2024 ба боварии шаҳрванд Худоёров Қурбон, сокини ноҳияи шаҳри Туз, даромада, аз ӯ маблағи 13 000 сомониро гирифта, ваъда додааст, ки бо воситаи шиносояш дар муддати як моҳ ақди никоҳи писарашро бекор мекунад, аммо номбурда маблағҳои ба даст овардаашро ба манфиати шахсиаш сарф намудааст. Ба ғайр аз ин, ӯ такроран моҳи ноябри соли 2024 ҳангоми дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Ҷумҳурии Қазоқистон қарор доштанаш тавассути телефони мобилӣ ба боварии боварии як нафар зан Зоирова, сокини ноҳияи шаҳри Тус даромада, бо баҳонаи он ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор дорад ва имкони сари вақт пардохт намудани қарзе аз бонк гирифтаашро надорад, аз ӯ хоҳиш менамояд, ки 4000 сомониро аз номи ӯ ба банк пардохт намояд ва ҳангоми баргаштан маблағҳои пулиро барояш бармегардонад. Баъди баргаштан чандин моҳ аз ҷабрдида канораҷӯӣ намуда, маблағҳои пулиро барнамегардонад. Раёсати кофтгоҳи ҷиноятии Вазорати корҳои дохилӣ ду тан аз машғулшавандагони фолбиниро муайян намуд, ки дар манзилҳои истиқоматии худ бо истифода аз гумроҳии баъзе аз шаҳрвандони ба фолбинҳо бовар дошта фаъолият мебурданд. Майори милитсия Эҳсон Абдуллозода вобаста ба найрангсозии ин нафарон гузориш таҳия намудааст. Илтимос, апаҷонам, як бор дига бибинед, апаҷонам, ба давлат рост мегӯям, мегӯ бошад. Бо ҳамин тарз шаҳрвандони соддаву зудбовар ба соҳирону фолбинон, ки худ дар банди мушкилотанд, барои бартараф кардани мушкилӣ илтиҷо менамоянд. Кормандони Раёсати кофтгоҳи ҷиноятӣ Вазорати корҳои дохилӣ кирдорҳои мардумфиребонаи боз як нафар зан, Бобохонова Файзимо Нодировна, соли таваллудаш 1972, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Ёвонро ошкор намуданд. Номбурда бо истифода аз карта ва тасбеҳ гӯё тақдири ояндаи шаҳрвандонро пешгӯӣ намуда, ба воситаи қулф, сӯзану ришта, испанд ва маҳсулоти хӯрокворӣ аз қабили шакар ва писта ба бахткушоӣ, гарм намудани муносибатҳо ва кушоиши кор машғул будааст. Ман чанд муддат шид бар ин кас ба карта фол мекушоям, ба тасбеҳ мебинам, қайтарма мекунам, ё ҳамаш кушоишай, испанд, шакар, ай қулф боша, барои бахт раҳ кушо мекунам. Ин қулфҳоро ҳамин мехонам, мегӯм бар оду парто, тамом. Бобохонова Файзимо, ки дониши динӣ надорад, бо додани тумору таштоб ба мизоҷони гумроҳ ваъдаи кушоиши кор медиҳад. Номбурда таштобҳоро танҳо аз рӯи шакл рӯйбардор намуда, навиштаи худро хонда наметавонад. Ман ин таштобҳоро барои кушоиши кор медиҳам, маълумоти динӣ надорам, муроҷиат мекунам, ҳаминҳоро нусхабардорӣ карда медиҳам. Ҳангоми аз назаргузаронии телефони мобилии номбурда маълум гардид, ки шаҳрвандон аз Федератсияи Россия барои фолбинӣ тавассути алоқаи Ватсап ба Бобохонова Файзимо акс равон намуда, бо пардохти маблағи муайян аз ӯ кӯмак мехостанд. Бархе шахсони зудбовар низ барои равнақ ёфтани тиҷорат ва кушоиши кори фарзандон ба манзили истиқоматии номбурда омада, ба ваъдаҳои бардурӯғи ӯ бовар мекарданд. Ман хонаи Файзигул рафтам, қатиш ҳамонҷо шитем, чахча гуфтем, ришта чия? Гуфт, ки ришта ма кушоиш метиҳам. Гуфтам, хай, як кушоиш барои фарзандои манам те. Баъд додад. Баъд хай, гуфт, ки чикор кунем? Гуфт, ки хай, бар обда парто. Бурдум, обда партофтам. Материал мефурӯшам. Ами хонаи апаи Файзӣ рафтам, гудакона мефурӯшам, ами суфсуфкар, кушоишкор. Ба ин монанд, аз ҷониби кормандони раёсати мазкур шаҳрванд Алиева Зебо Раҳимовна, соли таваллудаш 1959, сокини деҳаи Меҳрободи ноҳияи Файзобод боздошт гардид, ки бо истифода аз хонаи занбур, тори тортанак, испанд ва хаси чорраҳа духтарони содаву гумроҳро гӯё бахткушоӣ мекардааст. Номбурда мизоҷонро дар манзили истиқоматиаш қабул намуда, ҳамзамон ба воситаи корд ва дуохонӣ ба беморони гуногун ваъдаи шифо медодааст. Хаси чорраҳа, инаи дудку гуфтум, ини эчаи тортанак, ин и хонаи занбур, и испанд. Омад ами духтара, гуфтум, инамиёра бар дуд ку, вақте кушода мекунам, мери барои шукни омад иними. Вобаста ба ҳолатҳои ҷой дошта нисбати боздоштгардидагон бо дастрасии моддаи 482 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда, онҳо қатъиян огоҳ карда шуданд, ки дар ҳолати такроран даст задан ба чунин кирдори мардумфиребона ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд. Дар ин қисмати барнома боз аз мардумфиребии як нафар зан, ки дар ҳудуди шаҳри Ҳисор ба фолбинӣ машғул буд, гузориш таҳия намудем. Мутаваҷҷеҳ бошед. Инам карола мебинам, мақсада мера мебинам, ра паша чизе ки бирумад, мегӯм, ки ин ами кор, ин ами мисол ами сиёҳ кишид, ин ами курха дора илм. Ҳилаву макр ва афсункориҳои ҷодугарону фолбинҳо ҳамеша аз ҷониби кормандони милитсия муайян карда шуда, ботил будани он пешниҳоди шаҳрвандон карда шавад ҳам, вале маҳз эътимоду муроҷиати баъзе аз шаҳрвандони кӯтоҳандеш боиси аз байн нарафтани ин тоифаи мардумфиреб гардидааст. Кормандони шӯъбачаи милитсияи деҳоти Шарораи шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ҳисор дар натиҷаи пешбурди як қатор чорабинии оперативию санҷишӣ шаҳрванд Сайфиддинова Эркамол Файзуллоевна, соли таваллудаш 1970, истиқоматкунандаи ҷамоати шаҳраки Шарораи шаҳри Ҳисорро дастгир намуданд, ки номбурда дар манзили истиқоматии худ ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ машғул буд. Сайфиддинова Эркамо бо истифода аз карта гӯё тақдири ояндаи шаҳрвандонро пешгӯӣ карда, мизоҷони кӯтоҳандешу сабукфикри худро бо ҳар афсункорӣ ба доми фиреби худ ҷалб намудааст. Инчунин бо истифода аз қулфу калид, шамъ, сӯзану ришта, чойи қоқ, акс ва ҳар гуна ҷисмҳои карахт гӯё муносибатҳои байни зану шавҳарро гарм намуда, муносибатҳои оилавиро мустаҳкам менамудааст. Маълумоти пуррам то синфи даҳ, масалан, маълумоти динӣ хеле надорам, ана айми татарӣ инам чизоро мехонам. Моира қати хоҳараш омад, Моира ина сурати шуша гуфт, ки оча кушоиш ку, хоҳараш овард. Моира ба назди ман се бор омадагия, хоҳараш як бор омад. Инами сурати шуша инамиро гуфт, оча кушоиш ку. Ман кардам, ҳангоми кардам ки мара кормандони милиса дастгир кард. Ай кардаи худам пушаймонам. Шу якуму мара ба хотири фарзандом хона дод. Дар фреби ҳами шӯи дуюмум задам, истифодаам бурд, қасамҳои бисёр хурдакӣ, мақсад қатъи зиндагӣ мекунам. Ҳамхе пулои банкша фақат медод, сарформа мекард. Ай хонашон гирехт 6 моҳ. Ҳамхе пулои ма ки тамом шуд, рафти сеюм бора дар болом зан мегирад, меоям, меравам, хе истифодаам мебараву бо мегреза мерава. Инам ба ҳама хотир омадум. Барои ҳами Мансур омадам. Ҳами кавалерам меомад, мерафт, меомад, мерафтак. Барои ҳами омадам, гуфтум, бин пеши ҳами апаи ҳами Эркамоҳе ки ҳами. Зимни аз назаргузаронии манзили истиқоматии Сайфиддинова Эркамо карта, аксҳои шаҳрвандони содаву гумроҳ, шамъ ва дигар ашёҳо ҳамчун далели шайъӣ дарёфт карда гирифта шуд. Нисбати номбурда дар асоси моддаи 482 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда, ҷаримабандӣ карда шуд. Шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Зафаробод ҷиҳати муайян ва ошкор намудани ҳолатҳои ба сеҳру ҷоду машғул гардани шаҳрвандон фаъолияти худро тақвият бахшида, мунтазам чорабиниҳои мақсаднок доир менамоянд. Дар натиҷаи роҳандозӣ намудани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ шаҳрванд Шаҳодат Бердиева, соли таваллудаш 1963, истиқоматкунандаи шаҳраки Зафарободи ноҳияи мазкур, ҳангоми дар манзили истиқоматиаш ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ машғул шудан дастгир гардид. Боздоштгарда чанд муддат ин ҷониб ба фолбинию сеҳргарӣ машғул гарда, бар ивази маблағҳои муайяни пулӣ дар ашёҳои гуногун ба монанди қулфу ришта, акс, хун кардани мурғ ва ғайра сеҳру ҷоду карда, бо ин васила гӯё ба онҳо бахти сафед, дилгармӣ, кушоиши кор, шифоёбӣ ва наҷот аз ҳар гуна бемориҳо мебахшидааст. Чунончи номбурда бо мақсади шифо ёфтан бар ивази маблағи пулӣ дар бадани як нафар мизоҷи худ хуни мурғ молидааст. Ман як сол боз ҳамин сеҳру ҷоду кути машғулам. Хонама як занак даромада омад, пешаш ба як писар кати. Писарам касал, мурғ гирифта кушта, ҳамин баданашба уни мурғ молидам барои шифо ёфтан. Ман суни ваё манба 40 сомон партофта бирафт. Ман кардагӣ корам пушаймон. Айни ҳол нисбати ҳуқуқвайронкунанда тибқи талаботи моддаи 482 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуҷҷатгузорӣ карда шуда, барои чораҷӯӣ ба суд ирсол карда шуд. Дар натиҷаи санҷишҳое, ки аз ҷониби кормандони Раёсати экологӣ ва сайёҳии Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе доир карда шуд, якчанд ҳолати вайрон намудани фазои экологӣ, риоя накардани қоидаҳои боркашонӣ, риоя накардани талаботи ҳифзи муҳити зист ҳангоми ҳамлу нақл ошкор карда шуд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. Воситаҳои нақлиёте, ки дар таркиби дудашон моддаҳои ифлоскунанда аз меъёр зиёд аст ва дигар нақлиётое, ки ифлос дар ҳудуди пойтахт мегарданд, ба муҳити зист ва саломатии ҷомеа таъсири зишт дошта, ҷиҳати пешгирии ин омил ва ҳифзи фазои экологӣ, тоза нигоҳ доштани муҳити зист аз ҳар гуна партовҳо, кормандони Раёсати экологӣ ва сайёҳии Вазорати корҳои дохилӣ пайваста санҷишҳои мақсаднок доир менамоянд. Зимни хизматбарӣ аз ҷониби кормандони ин ниҳод ҳолати тозагии воситаҳои нақлиёт ва риояи қоидаҳои боркашонӣ мавриди санҷиш қарор дода шуд. Амалиёти санҷишӣ аз ҷониби Раёсати экологӣ ва сайёҳии Вазорати корҳои дохилӣ дар ҳудуди пойтахт баргузор гардида, дар ин зимн як қатор қонуншикании ронандагони воситаҳои нақлиёт ошкор карда шуд. Аз ҷумла муайян гардид, ки воситаҳои нақлиёти боркаш бе болопӯш ва бе рақами қайди давлатӣ ба кашондани масолеҳи сохтмонӣ машғул гардида, дар ҳолати ифлосӣ дар ҳудуди шаҳр ҳаракат доранд. Ҳамзамон ҳолати ихроҷи газҳои зараровари автомошинаҳои ба шаҳр воридшаванда аз ҷониби кормандони милитсия санҷида шуда, нисбати ронандагони воситаҳои нақлиёте, ки аз меъёри муайяншуда зиёд газҳои зараровар ва дуди ғализ ихроҷ менамоянд, протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. Тибқи супориши роҳбарияти Вазорати корҳои дохила ва нақша чорабиниҳои алоҳидаи роҳбарияти Раёсати экологӣ ва сайёҳии Вазорати корҳои дохилаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳайати шахсии ҷузъу томҳои Раёсати экологӣ ва сайёҳии Вазорати корҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳия ва вилоятҳо нақша чорабиниҳои махсуси мақсаднок гузарониданд, ки нисбати чунин ронандагоне, ки бо автомошинаҳои дар боло зикршуда бо ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ даст мезананд, нисбати онҳо протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда, автомошинаҳои онҳо барои то бартараф намудани камбудиҳои дар боло зикршуда ба ҷаримагоҳи муваққатӣ дастрас карда шуданд. Маврид ба зикр аст, ки ҳифзи муҳити зист дар тамоми давру замон муҳимтарин вазифаи инсоният ба ҳисоб рафта, ҳар як фардро мебояд, ки дар баробари масъулини соҳа дар муҳофизати табиат ва фазои экологӣ саҳми арзандаи худро гузоранд, зеро саломатии ҷомеа ба фазои экологӣ робитаи ногусастанӣ дорад. Ҳамватанони гиромӣ, дар фарҷоми барнома хоҳони онем, ки дар рӯзгоратон ҳамеша адолату амният пойдор бошад. Хайр, тансиҳату хунобод бошед.